тоҷикон мардуми ориёӣ буда бо лаҳҷаҳои гуногуни форсӣ тоҷикӣ суҳбат мекунанд. шакли инкишофёбии биологии тоҷиконро олимон ба гурӯҳи фарғони помирӣ ва баҳри миёназаминӣ ҷой додаанд. аксарияти тоҷикон дар осиёи миёна зиндагӣ мекунанд. мавқеи зисти тоҷикон шарқ ва шарқу шимоли эрони имрӯза, узбекистон, афғонистон, покистон, тоҷикистон ва қирғизистон мебошанд. шумори бештари тоҷикон берун аз тоҷикистони имрӯза зиндагӣ мекунанд. дар афғонистон 15 миллион, дар узбекистон аз 8 то 13 миллион тоҷик зиндагӣ мекунанд. шумори тоҷикон дар дигар кишварҳои минтақа низ назаррас мебошад. гузаштагони тоҷикон мардуми ориёие мебошанд, ки дар асрҳои 2 ва 1 пеш аз милод дар осиёи миёна паҳн шуда буданд. замони фатҳи осиёи миёна тавассути мусалмонон ба артиши хилофат форсизабонон аз форс, загроз ва хуросон пайваст шуданд. забони форсӣ на танҳо забони сарбозони форсизабон, балки забони густариши дини ислом шуд. забони форсӣ забонҳои дигари ориёиро берун карда ба ҷамъияти мусалмони муосири тоҷик оғоз бахшид. вақте ки мардуми туркзабон тавассути форсизабонон ба ислом пайвастанд, ба ин мардум аз номи тоҷик истифода карданд. тоҷик яъне мусалмон. гузаштагони тоҷикон аввалин мардуме буданд, ки осиёи миёнаро обод карданд, дину фарҳанг, илму шоириро рушд доданд. асрҳои зиёд сокинони тоҷикистони имрӯза алифбои арабиро истифода карданд. ҳукумати болшевикии русия аз ин миллати форсизабон миллати наве бо номи тоҷик ва забони тоҷикӣ ташкил дод. бинобар ин танҳо тоҷикони тоҷикистон ва узбекистон барои ифодаи забони худ аз вожаи забони тоҷикӣ истифода мебаранд. тоҷикони афғонистон бошад, барои ифодаи забони худ вожаи дарӣ ва ё форсиро истифода мекунанд. дар симои тоҷикон хусусиятҳои зоҳирии ориёӣ ва ё иронӣ дида мешавад. дар симои баъзеи тоҷикони осиёи миёна омехтагӣ бо туркҳо ва ё муғулҳо дида мешавад. тоҷикони дурдаст ва кӯҳистон бошад, бисёртар ба мардуми пешини ориёӣ шабоҳат доранд. ба мардуме ки пеш аз ишғоли турку муғул зиндагӣ мекарданд. умари хайём файласуфи машҳур, олим ва шоири бузург, ки ӯро дунё мешиносад, тоҷик мебошад. ибни сино бошад, яке аз шахсиятҳои бузурги дигари ин миллат мебошад.